адолати судӣ яке аз сутунҳои муҳими ҷомеаи ҳуқуқ бунёд аст. дар ин низом мақоми судя бо ваколати баланд ва ҳамзамон бо масъулияти бузург пайваст мебошад. қарори суд на танҳо татбиқи меъёри ҳуқуқ, балки дар бисёр ҳолатҳо муайянкунандаи тақдири инсон аст. вақте сухан аз зан дар чунин вазифаи масъулиятнок меравад, саволҳои дигар низ ба миён меоянд. оё зан ва мард ин масъулиятро ба як тарз иҷро мекунанд? оё таҷрибаи зиндагӣ ва ҷаҳонбинии зан ба дарки адолат таъсир мерасонад? ва чӣ гуна метавон миёни фаъолияти пурмасъулияти касбӣ ва вазифаи модарӣ тавозун нигоҳ дошт? дуруд бинандагони азиз, барномаи занони муваффақ аз ин лаҳза меҳмони кӯшонаҳои шумо. қаҳрамони имрӯзаи барномаи занони муваффақ роҳи касбии худро аз омӯзгорӣ оғоз карда, баъдан соҳаи ҳуқуқро интихоб намудааст ва имрӯз дар низоми судии кишвар фаъолият мекунад. меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд Саёда Насруллозода, судяи суди шаҳри Душанбе. шуморо хушомадед мегӯем ба барнома. Ташаккур. чаро маҳз ҳуқуқ ва чаро маҳз судягӣ шуморо бештар ҷалб кард ва касби худро иваз кардед? бинобар сабабе ки ба иҷоду иҷодкорӣ шавқ доштам, сараввал ба факултаи филологияи тоҷикӣ донишгоҳи миллии Тоҷикистон дохил шудам. онро бо муваффақият хатм намуда ба мактаб барои кору фаъолият рафтам ва кору фаъолиятро маҳз аз мактаби миёна шурӯъ кардам. баъдан бинобар сабабе ки аз хурдӣ бемуҳобот, аз хурдӣ шавқу завқи судя шудан дар дилам буд, аз ҳамин сабаб рафтам барои таҳсили дуюм ба факултаи ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии Тоҷикистон. онро низ хатм карда синфи 4 мехондам, таҳсил мекардам дар мактаб интернати шаҳри Нав. ман тарбиягирандаи мактаби интернат мебошам. таҳсил мекардам ва дар он ҷо як мурофиаи суд гузаронданд. гарчанде мо кӯдаконро дур карданд, лекин мурофиа бинобар сабабе ки дар берун мегузашт, як назар дидам ва ҳамин аз дур амина тамошо кардам ман ҳамин мурофиаи судиро. судия як зани беҳад зебо, як куртаи шинами зебо дар танаш дошт. он тарзи бурд ҳамин мурофиаи судиро ки то ҳозир амон тарзи гуфторашон, тарзи ҳаракатҳояшон дар пеши назарам аст. ва аз ҳамин сабаб он вақт ман намедонистам судя чи аст, прокурор. баъд ман гуфтам ки ман бояд прокурор шавам. баъдан чанд сол гузашт, баъд фаҳмидам, дарк кардам бо мурори замон ки он кас прокурор нест, судя буданд. ва ман ҳам ҳамин касбро интихоб кардам. агар хато накунам, аз ҳамин синфи 4 ман завқи ҳамин касбда омадан доштам. албатта айни ҳол мефахрам ки ман ба мақсади худ расидам. айни ҳол ман дар ин касб кор мекунам, фаъолият дорам. дар ҷомеа каме ҳам бошад як саҳми худро дорам. 20 соли омӯзгорӣ таҷрибаи бузург аст. дар фаъолияти имрӯзаатон он таҷрибаи омӯзгорӣ кӯмак мерасонад? албатта, омӯзгорӣ рисолат аст, рисолати инсонӣ аст. омӯзгор пеш аз ҳама равоншиноси хуб аст. вақте ки инсон равоншинос мешавад, гӯш мекунад. дар мактаб педагог пеш аз ҳама гӯш кардан, таҳлил намудан, масъулият, ҳамаи инро меомӯзад. баъдан ин чизҳо хислатҳои беҳтарине мебошанд ки дар касби судягӣ ҳам зарур аст ва муҳим мебошад. судяе ки равоншинос аст, судяе ки тарафҳоро гӯш карда метавонад, албатта хато намекунад. ва дар мурофиаҳои судӣ бояд ҳатман судя гӯш кунад тарафҳоро, чӣ дар мурофиаи ҷиноятӣ бошад, чӣ дар мурофиаи маданӣ бошад ва чӣ дар мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ. судя тарафҳоро гӯш мекунад, баъдан таҳлил карда бо эътимоди ботинии худ қарор қабул мекунад. яъне ки судя ҳуқуқи хато кардан надорад? албатта ин шиори ҳамарӯзаи судяҳо ҳаст ки судя ҳуқуқи хато кардан надорад. қарори судя ниҳоӣ аст ва онро тағйир дода намешавад. оё барои судя донистани қонун кифоя аст ё ӯ бояд табиати инсонро низ хуб дарк кунад? донистани қонун барои касби судягӣ асос аст.
лекин табиати инсонро дар паси ҳар як парванда чӣ ҷиноятӣ, чӣ шаҳрвандӣ маданӣ, чӣ ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ инсон меистад. тақдири ӯ меистад, тақдири як авлод меистад, тақдири оила меистад. вақте ки судя адолатро аз рӯи қонун барқарор мекунад нисбати ҳамаи баҳсҳо ва нисбати ҳамаи парвандаҳо, албатта дар ин ҷо ба тақдири инсон ҳам бояд судя аҳамияти калон диҳад, лекин тақдири инсонро дар чорчӯбаи қонун бояд ҳал кунад, ҳамон баҳсро дар чорчӯбаи қонун бояд ҳал кунад. дар фаъолияти судӣ нуқтаи асосӣ кадом аст? риояи қатъии қонун ё ёфтани роҳи одилонаи татбиқи он? тамоми қарорҳое ки судя қабул мекунад тавре гуфтем дар асоси қонун аст. татбиқи дурусти он ба худи судя вобастагӣ дорад, ба малакаи ӯ, ба маҳорати ӯ, ба дониши ӯ, ба мустақилияти ӯ вобастагӣ дорад. вақто ки судя бо назардошти ҳамаи ҳолатҳои кори парванда, бо таҳлил намудани ҳамаи далелҳои пешниҳодшуда қарор қабул мекунад, бояд қарори қабулкардаи ӯ одилона бошад. одилона будани қарор дар чӣ аст? вобаста ба вазнинии ҷиноят, вобаста ба хавфнокии ҷиноят ба ҷамъият, вобаста ба зарари расонидашудаи ҳамон судшаванда ба ҷамъият, ё ин ки дар парвандаҳои маданӣ бошад, вобаста ба ҳамон баҳсе ки ба вуҷуд омадааст ва тарафҳо баҳс мавриди баҳс ҳамин ҳолатро қарор дода истоданд, бояд судя адлро ҷорӣ намояд. адл дар чист? адл дар он аст ки раисикунандаи парванда ҳамон баҳсро аз рӯи қонун беғаразона ва одилона ҳал намояд. дар фаъолияти кориятон ҳангоми парвандаҳои ҷиноӣ албатта қарорро қабул кардед, вале аз он қарори қабул карда ғамгин шудаед. будааст ҳамин ҳолатҳо? вақто ки субҳ ба кор мерафтам, автомашинаи ки судшавандаро мебарад пешпеши ҳамон автомашинаи мо мерафт, ҳаракат мекард ва дар паси автомашина ҷавон буд. ҷавони тахминан 19 сола, 19-20 сола. парвандаашро ман баррасӣ мекардам ва хуб медонистам ки имрӯз анҷоми парванда аст ва бояд имрӯз қарори ниҳоӣ қабул карда шавад, ҳукм бароварда шавад. ҷинояти вазнин буд вобаста ба маводи мухаддир ва ягон ҷазои маҳрум сохтан аз озодидиҳӣ. ва вақто ки ман ҳаракат мекардам, то ҷои кор, роҳ хеле дур буд, то ҷои кор фикр кардам, хеле афсӯс хӯрдам. баъдан рафтам ҷазо таъин кардам. баъд дар каме дилам озурда шуд ки ҷавона айне ки вай ҳозир хонадор шавад, оиладор шавад, як хонаро обод кунад ё падару модарашро дастгирӣ кунад ва имрӯз бо як роҳи хато рафта ҳамин ҷиноятро содир кардааст ки сазовори ҷазои ҷиноятӣ мегардад. баъдан афсӯс хӯрдам ки шахсоне ҳастанд дар ҷомеа ки ҳамин ҷавононро ба ҳамин роҳ мебаранд ва падару модар каме беназоратӣ мекунанду ҳамин ҷавонҳо ба ҳамин арсаи ҷиноят даст мезананд, ба ҳамин арса ворид мешаванд ва аз ин роҳи гурез нест. вақто ки мақомотҳо дастгир мекунанд, ҳатман бояд ҷазо дода шавад. баъд аз ҳар як парванда албатта ҳолати рӯҳии шумо низ иваз мешавад ва аз ин ҳолат берун омадан бо равоншиносон ҳамкорӣ мекунед дар ин бобат? вақто ки солҳои тӯлонӣ кор мекунӣ дар ҳамин мақомот, ин чиз ҷои гурез нест. ин чизро медонӣ ки ҳамин ҳолатҳо мешавад. вақто ки айни ҳол мана баҳсҳои байни фарзандони падар вобаста ба мерос зиёд шудааст. ҳамзамон ҷудошавӣ, талаботҳои занон барои таъминоти фарзандонашон аз шавҳарони собиқ зиёд мешавад. фикр мекунӣ ки барои чӣ? маҳз дар ҳамин давроне ки серию пурӣ аст, мардум талаботҳои ҳамин амволӣ мегузоранд ва мардҳо пас аз ҷудо шудан занон 2 3 то 4 фарзанда бе таъминот мегузоранд. муддатҳои тӯлонӣ. зан таҳсилот надорад, ҷои кор надорад. барои тарбияи кӯдакон дар хона банд аст, маҷбур аст ки бо даъво ба суд муроҷиат кунад. вақто ки бо даъво ба суд муроҷиат мекунад, албатта ин як протседураи дорудароз аст.
аввал тайёр кардани аризаи даъвогӣ, ҷамъ овардани далелҳо, ҳуҷҷатҳо, баъдан ба суд муроҷиат кардан, мурофиаи судӣ. мо кӯшиш мекунем ки ҳамавақт ҳамин муҳлатҳоро кӯтоҳтар кунем, кӯмак кунем то ҳамин занҳо якбор азоби рӯҳии дигар накашанд. лекин новобаста аз ин айни ҳол барои мо судяҳо ҳамин дардовард аст ки ҳамин мардҳо маҷбур мекунанд занонро ки ба суд муроҷиат кунанд ва ҳамин як процедураи вазнинро гузаранд, боз як зарби равонии дигар мегиранд занони мо. Бале, кӯдакон ҳам меояд ба мурофиаи судӣ, кӯдакон ҳам як зарбаи равонӣ мегиранд. Дар парвандаҳое ки баҳсҳои меросӣ меравад, вобаста ба мероси падарашон ё модарашон, дар ин ҷо камтар аламовар аст ки бародарони хунӣ барои як амвол баҳс мекунанд дуру дароз, ва хусусан ҳамин баҳсҳо хеле дуру дароз мегузарад. имрӯз мушкилот ва ё шумораи кадом баҳсҳо зиёд аст? хусусан агар дар парвандаҳои оилавӣ гирем, баҳсҳо вобаста ба тақсими мерос, баҳсҳои амволӣ, баъдан баҳсҳо оиди рондани алимент барои таъминоти кӯдакон, баҳсҳо оиди ҷудо шудан ки хеле зиёд шудааст байни ҷавонон, хусусан байни ҷавонон. баъдан баҳсҳо вобаста ба парвандаҳои маданӣ бошад, баҳсҳо оиди кӯчонидани дар биноҳои навсохте ки дар шаҳри Душанбе айни ҳол рафта истодааст, баҳсҳои шаҳрвандон вобаста ба иҷорапулӣ, вобаста ба таъминоти онҳо бо манзилҳои истиқоматӣ шуморааш зиёд шудааст. ҳар як парванда далел ва меъёри ҳуқуқӣ дорад, аммо пушти он як инсон меистад. чӣ гуна судя эҳсосоти инсонро аз қарори ҳуқуқӣ ҷудо мекунад? ҳар як парванда баррасӣ мегардад, судя кӯшиш мекунад ки бо диққатона хуб таҳлил намуда қарор қабул кунад. ва устодони бузурги мо вақто ки мо ба ҳамин кор шурӯъ кардем, ба мо таъкид карда буданд ки ҳеҷ вақт вақто ки аз рӯи эҳсосот раҳмдилӣ мекунӣ ё ин ки камтар ғазабат меояд, қарори ниҳоӣ қабул накун. каме таваққуф кун, фикр кун, андеша кун, баъд қарор қабул мекунӣ. судя ҳангоми қабул кардани қарор бояд беғараз бошад. беғараз бошад. ва судя ҳеҷ вақт бояд ба эҳсосот дода нашавад. эҳсосот судяро фиреб мекунад. агар аз раҳмдилӣ қарор қабул кунӣ, ҷазо сабук мешавад. агар аз ғазаб қарор қабул кунӣ, дар ин ҷо ҷазо вазнинтар мешавад. лекин судя бояд на ҷазои вазнин ва на ҷазои сабук диҳад. аз рӯи қонун ҷазо судшаванда ё маҳкумшуда лоиқи ҷазои сазовор, яъне аз рӯи кирдори содир кардааш, ҷинояти содир кардааш бояд ки ҷазо бинад. оё таҷрибаи зиёди корӣ дар суд боис мешавад ки ба баъзе масъалаҳо на танҳо аз нуқтаи назари ҳуқуқ, балки аз диди ҳаётӣ низ назар андозед? бале, бештар дар парвандаҳои оилавӣ, дар парвандаҳои маданӣ аз диди назари ҳаётам назар мекунем. мо фаъолияти корӣ дар мақомот, умуман умри инсонӣ худ як мактаби бузурги таҷриба аст. вақто ки ҳар як ҳолати корро меоянд баҳс мекунанд, тарафҳо гӯш мекунем, албатта онро дар мизони ақли худ, фаросати худ таҳлил менамоем. баъдан кӯшиш мекунем ки ҳамин баҳсро ҳал кунем, лекин бо назардошти қонун. оё зан будан дар кори судя ба муносибат бо иштирокчиёни мурофиа таъсир мерасонад ё дар ин ҷо ҷинс аҳамият надорад? айни ҳол қонунгузор кӯшиш карда истодааст ки ҷиноятҳое ки вобаста ба ҳуқуқи дахлнопазирии ҷинсият содир шуданд, кӯшиш мекунанд ки баррасии ҳамин парвандаҳоро, ҳамин қабил парвандаҳоро, чунки ҷабрдидаҳо занон мебошанд, ҳамин қабил парвандаҳоро занон баррасӣ кунанд. вақте ки мо гуфтем ки аз чӣ сабаб аст ки онҷо ба мо фаҳмонданд ки зан метавонад ҳамин зани дигаре ки ҷабрдидааст дар ҳамон парванда дарк кунад ва он эҳсосоту ҳиссиёте ки ӯ дар мурофиаи судӣ мегузарад, бояд ки вай ҳис кунаду ҳамаи ҳолатҳои корро
зани ҷабрдида нақл карда тавонад, яъне ҳолатҳои корро ошкор карда тавонад. лекин дар мурофиаҳои судӣ ҷинс фарқ надорад. фақат судя дар мурофиаи судӣ, дар толори маҷлисгоҳи судӣ зану мард фарқ надорад. судя судя аст. имрӯз занон дар соҳаҳои ҳуқуқӣ ва мақомоти давлатӣ фаъолтар шудаанд. ба назари шумо роҳи расидан ба баробарии воқеии имкониятҳо то куҷо тай шудааст? ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола барои дастгирии занон дар ҳама соҳаҳо, хо дар соҳаи маориф бошад, хо дар соҳаи тандурустӣ, хо дар соҳаи соҳибкорӣ бошад ё дар дигар соҳаҳо дастгириҳои зиёд мекунанд. ҳамасола барномаҳои давлатӣ қабул карда мешавад, имтиёзҳои зиёд дода мешавад барои занон ки кор мекунанд, фаъолият доранд. лекин то ҳозир мутаассифона дар баъзе мақомотҳо шумораи занон кам ҳастанд. лекин бо дастгирии муҳтарам ҷаноби оли асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мақомоти судӣ айни ҳол шумораи судя занон хеле зиёд аст ва маҳз мо ҳам бо дастгирии худи муҳтарам ҷаноби олӣ ва барномаҳои қабул кардаи он кас мо ҳам бо супоридани имтиҳон судя таъин шудем ва айни ҳол ман шукргузорам ки дар ин мақомот кор мекунам ва инчунин дастгириҳои ҷаноби олӣ дар самти беҳтар кардани шарту шароити мақомоти мо, беҳтар кардани музди маошамон хеле мо миннатдор ҳастем. шумо ҳам судя ҳастед ва ҳам модари 3 фарзанд. дар зиндагии воқеӣ ин ду масъулиятро чӣ гуна ба ҳам мутобиқ кардаед? модар будан худ як масъулияти калон аст. дар назди чӣ ҷомеа, дар назди худи фарзандон, дар назди оила. баъдан масъулияти вазифа, кору фаъолият. ҳарду инро хушбахтона бо дастгирии кӯмаки шавҳарам ки беҳад инсони хоксору заминӣ ҳастанд, ман тавонистам ки ҳамаи инҳоро паси сар кунам ва айни ҳол хушбахтам ки модари 3 фарзандам ва ҳар 3 фарзандам оиладор мебошанд, соҳиби касбу ҳунари худ мебошанд ва дар соҳаҳои гуногуни ҷомеа имрӯз кору фаъолият мекунанд. дар кори судягӣ ҳам судягӣ на танҳо дар як соати 8 то 5 бегоҳ, балки баъдан шабона 6 кор фаъолият кардан, хондан, таҳсил кардан. ин ҳам як масъулияти бузург буд, як вақти зиёдро талаб мекард ки берун аз оила ман метонистам инро бо дастгирию кӯмаки шавҳарам ҳама инҳоро амалӣ кунам. яъне паси муваффақиятҳои шумо албатта кӯмаку дастгирии шавҳаратон буд? албатта кӯмаку дастгирии ҳам шавҳарам, ҳам оила ва ҳам фарзандакон буданд. фарзандони шумо имрӯз соҳибкасб ҳастанд. ба назари шумо муваффақияти фарзанд бештар натиҷаи тарбия аст ё интихоби худи онҳо? ҳар як инсон барои касбе офарида шудааст ва вақте дар оила модар, падар нигоҳ мекунад, худ аз худ мо медонем ки амин фарзанд чӣ қобилият дорад, барои кадом касб қобилият дорад ва имконияти дар кадом шуғл касб машғул шуданро дорад. ва ҳам тарбия ва ҳам мактаби хуб, дар мактабҳои хуб таҳсил кардан, донишҳои хуб гирифтан, худашон аз хурдӣ ба ин ё он касб ки шавқ доштанд, мо фақат тавсия додем. онҳо ҳам ҳар 3 фарзандамон, писарам ва 2 духтарам, аз рӯи ҳамин тавсияи мо ҳам касби худро интихоб карданд. барои зане ки мехоҳад ба вазифаи масъулиятнок расад, имрӯз монеи асосӣ чист? номуайянии худи ӯ, муҳит ё қолабҳои иҷтимоӣ? расидан ба мансаб, ба вазифаҳои муҳими давлатӣ ин аз мақсади зан вобастагӣ надорад, балки мақомотҳо худ таҳлил мекунанд кору фаъолияти ҳамон занро, баъдан сатҳи саводнокӣ баъдан таъин мешавад. ва агар мо гӯем ки духтарони мо камғайрат шуданд, мо хато намекунем. айни ҳол бештар мо ҳис мекунем ки барномаҳои давлатӣ дастгирии занон, духтарон, хусусан духтарони деҳот, квотаҳои президентӣ қабул карда шудааст. муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон
ҳар сола барномаҳои давлатӣ қабул мекунад ки маҳз духтарон хусусан аз ноҳияҳои дурдаст омада таҳсил кунанд, соҳиби касбу ҳунар шаванд, барои таҳсили онҳо шароитҳо муайё мекунанд. лекин мутаассифона духтарони мо ҷасорат надоранд. кам аст ҳамин шумораи духтароне ки биёянд таҳсил кунанд ва оянда дар ҳамон касб ихтисосе ки давлат ба онҳо додааст кору фаъолият кунанд. Каманд дар кам аст. сабаб дар чист? сабаб пеш аз ҳама дар ҳамон қалби онҳост, хоҳиши онҳост. агар гӯем ки падару модарашон намегузорад, намедонем, лекин агар шахс ба як касбу ҳунар зиёд шавқ дошта бошад, меҳр дошта бошад, ба ҳамин равад, кӯшиши зиёд кунад, албатта ба ҳадафи худ мерасад. шарт нест ки ба вазифаи баланди давлатӣ таъин кунад. ҳатто дар ҳамон мактаби деҳаи худ зан метавонад ба як натиҷаҳои хуби назаррас ки ҷомеа вайро эътироф кунад, шогирдон вайро эътироф кунанд, расида метавонад. яъне ки ҷасорат дар кор. ҷасорат дар кор ва хоҳиши зиёд. муваффақият барои шумо имрӯз чӣ маъно дорад? мансаб, эътимоди ҷомеа, оила ё эҳсоси иҷрои вазифаи худ? бештар эътимоди ҷомеа. ҳеҷ вақт худро дар мансаб ман ҳис накардам, намекунамам. барои он ки дар як ноҳияи варзоб таъин кардан маро судя. вақте ки ман ба ин ноҳия рафтам, мардумаш он қадар самимӣ ва заминианд ки инсонияти туро мепазиранд. вақте ки мусафед дар ноҳияҳои дурдаст, маслиҳатхонаи ҳуқуқӣ нест. дар душанбе шаҳрванд агар ягон муаммои ҳуқуқӣ пайдо шавад, ҳатман ба маслиҳатхонаи ҳуқуқӣ меравад ва маслиҳат мегирад. дар ноҳияҳо мусафедон судя назди судя меоянд. ба чиам? ами корам хеле муаммо шуда чӣ кор кунам? агар гирӣ аз рӯи касбу кор, бояд ки судя гӯяд ки не бобо, амак, шумо маслиҳатхонаи ҳуқуқӣ равед. лекин мусафиди 80-сола чӣ маслиҳатхонаи ҳуқуқӣ шаҳри Душанбе мефирсонӣ? ҳамон агар як даҳан сухани негӯӣ, мусафид парбол мегирад, мерад. баъдан шахсони кӯҳансол дар деҳаҳои дурдасте ки дар ноҳияи варзоб аст, барои район ноҳия омадан тайёрӣ мебинанд. шаб, ҳафтаҳош он чизе ки савол медиҳад, ҷавоб мегирад ва ҳама инро дар сари худ таҳлил мекунад, ба як наздикаш гап мезанад, ҳама инро баъд меояд. вақте ки инҷа меояд бо як сухани қабеҳ ё ин ки дағалона, муомилаи дағалона рӯбарӯ мешавад, вай бо ҳамин қадари дигар хиҷолат мешавад, ҳамин қадари дигар азоби рӯҳӣ мекашад. барои ҳамин ҳама вақт кӯшиш мекардам ки новобаста аз тангии вақт қабул кунам, бо онҳо як сухани нағз гап занам, дилашонро бардорам, барои он ки дар суд фақат беморон меоянд. агар дар беморхона беморӣ ҷинсаш дардманд бошад ояд, дар суд прокуратура, милитсия шахсе ки рӯҳан монда шудааст, рӯҳан ягон азоб дорад, шикастааст, меояд муроҷиат мекунад. ва агар ҳамин ҷо агар як сухани нек нагӯяд судя, ин мансаб, ин вазифа барои чӣ лозим аст? инсон будан дар мадди аввал аст. албатта. ин лаҳза мехостем барои бинандагон ва барои мо рафти як парвандаро нақл кунед, яъне қарор чӣ гуна қабул мешавад ва ба чӣ меанҷомад? парвандаи оилавӣ баррасӣ мекунем. баҳс оиди бекор кардани ақди никоҳ буд. вақте ки шавҳар ба суд ариза пешниҳод кард, пас аз 37 соли зиндагии якҷоя ба суд бо ариза муроҷиат кард ки оиди бекор кардани ақди никоҳ. ҳамсарон аз зиндагии якҷояшон соҳиби 5 нафар фарзанди болиғ буданд. фарзандон ҳама оиладор, набирадор буданд. ва вақте ки пурсидем ки сабаб чӣ аст ки шумо ҷудо мешавед, мард чизе нагуфт. гуфт ки ман дигар хоҳиши зиндагӣ кардан надорам, ҷудо кунед. зан фақат мегирист. рӯзи якум мурофиа пурра бурда натавонистам, барои он ки тарафҳо аз баёноти тарафҳо маълумот кофӣ набуд, баёноти тарафҳо нопурра буд. баъдан рӯзи дигар
омаданд боз аз пурсиши зан шурӯъ кардем. Занро пурсидем, баъд зан гириста гап зад ки ман 18 сола будам, гуфт мактабро тамом кардам дар як деҳаи дурдаст ки ноҳия. Шавҳарам гуфт маро дӯст дошт, ман оиламонро тарк кардам, падару модарамро тарк кардаму ҳамина гирифтам. Мо ҳатто тӯй нагузарондем, ҳамин як никоҳ карданд, гирифтанд, мо зиндагӣ кардем 37 сол. Ман тӯли 37 сол падару модарамро надидам, суроғ накардам, бародаронамро суроғ накардам. Фақат меҳру муҳаббати ҳамин барои ман ҳисоб мекардам ки кофист, басанда аст. Фарзандонро хуб тарбия кардам. лекин мегӯд имрӯз як хатои кӯтоҳтаринда маро аз хона ронд ва ба суд бо ҳамин даъво муроҷиат кардааст. барои ман гуфт ҳамин аламовар аст. ман намедонам чӣ гӯям, мегӯяд занак. баъд марда пурсидем ки чӣ гуноҳ кард. баъд фаҳмидем ки дар мурофиаи судӣ шабона занги телефонӣ мешавад, зани бечора намехоҳад шавҳараш бедор шаваду телефони худашро мегирад, ҷавоб медиҳад, хел мекунад, фарзандош ҷавоб медиҳад, касе хато карда занг задааст. мегӯяд телефони шавҳарашро мебардорад. телефони худашро зан. телефони худаш шаб занг мезанад, мехизад, намехоҳад ки шавҳараш бедор шавад, монда шудагӣ гуфта ҷавоб медиҳад. аз он тараф овози ношинос мегӯяд, ако хато кардед, шумо нодуруст афтидед, мекушад, телефонро мегузорад. ҳамин шавҳараш ҳаминро нодуруст мефаҳмаду ҳамин сабаби ҷудо шудани ҳамин ду кас шуд. баъди гузаштани чанд сол хай ақди никоҳашон муҳлат додему, мурофиаи судӣ гузарондем, муҳлат додем. пас аз муҳлат додан оштӣ нашуданд, ба ҳам наомаданд. шавҳар оиладор шудааст нав. зани бечора рафт, писаракош як ҷои дигар замин гирифтанд, қитъаи замин, аз нав хона сохтанд, зиндагӣ карданд. баъд фаҳмидам ки зан як садамаи нақлиётӣ ба дучор мешавад, беморхона ба меафтад. мардак ҳарчанд кӯшиш мекунад, хатоашро мефаҳмад, кӯшиш мекунад, мерад ману бахш, зан намебахшад. зиндагии 37 солаи бо ҳам бале, аз пушти як занги телефон. аз пушти як занги телефон манам хе барҳам. яъне дар ин ҷо вазифаи шумо ҳам аз рӯи қонун буд ва ҳам аз рӯи як зане ки мехост зиндагии онҳо якҷоя шавад. ба чӣ анҷомид? яъне кӯшишҳои шумо низ дар ин ҷо гарчанде ман муҳлат додам, пешниҳод кардам ба тарафҳо ки 6 моҳ муҳлат дода шавад, лекин на зан, на мард хоҳиши зиндагӣ кардан надоштанд. зан аз рӯи ғазаб, аз рӯи алам ки иқадар ман ҳамин мард гуфтам, як умрама хазон кардам, лекин имрӯз ба як чизи нофаҳмӣ маро аз дар ронд. мард намехост фаҳмидан, ақди никоҳро бекор кардем, лекин баъд мард хатогии худро фаҳмида ҳамин мурофиа чӣ хеле ки чандин сол гузаштааст, аз пеши назарам дур намешавад. ҳамин мурофиа он қадар он зану шавҳар ба ҳам муносиб буданд, он қадар як мурофиае буд ки бовар кунед то ҳозир фаромӯш накардам ҳамин чизро. агар судя бояд адолатро дар назди дигарон таъмин кунад, худи инсон барои одил будан дар зиндагии шахсӣ аз чӣ бояд оғоз кунад? ба назари ман адолат пеш аз ҳама муносибати инсон ба худ оғоз мекардад. вақте ки инсон бо виҷдонона рафтор мекунад, ҳаққи дигаронро эҳтиром мекунад ва ба қарори қабул кардаи худ масъулият дорад, ин аст адолат. адолат аз оила, аз тарбия вобастагӣ сахт дорад. шахсе ки муносибати хуб надорад, шахсе ки дағал аст, адолатро ҷорӣ карда наметавонад. пеш аз ҳама адолатро шахс бояд дар худ ҷорӣ кунад. адолат дар толори маҷлисгоҳи судӣ нест. адолат бояд дар оила ҷорӣ гардад. вақте ки дар оила аъзоёни оила одил ҳастанд ва нисбати ҳамдигар ҳаққи ҳамдигарро эҳтиром мекунанд, нисбати ҳамдигар меҳр аст, муҳаббат аст, чӣ дар оила зану шавҳарӣ, чӣ дар байни бародарону хоҳарону хештаборӣ. дар ин ҷо зарурияти ба суд муроҷиат кардану пайдо шудани баҳсҳои дурмадару тӯлонӣ нест. ҳама вақт бояд калонсолони оила адлу адолатро дар оила ҷорӣ намоянд.
خب سوال آخرین برنامه همین است که با سیاده‌ای که همکنون می‌خواهد راه خود رو در زندگی پیدا کند، از نام سیاده‌ای که در جامعه مقام خود رو پیدا کرده است چی گفتن می‌خواهید؟ چطوری که جناب عالی قید کردن، زنان از عهده همه کارهای مشکل میبرایند. من باوری دارم که همه زنان دختران تاجیک هم همه به غیرت هستند و کوشش میکنن که همه کارها رو به ذمه گیرند و از عهده همه کارهای زندگی برایند. برای دختران، دختر جوانان تنها همین رو گفتنی هستم که صبور باشند و با اون نیت و مقصدهای نیکی که در دلشان هست همه وقت با صبر بودن میرسند و بهوده نگفتن که به هر کاری که همت بسته گردد اگر خاری بود گل دسته گردد. تشکر زیاد برای نیتی نیک. البته با بار دیگر شما رو خوش آمدید میگوییم با برنامه در کارهای منبعد شما. با شما برا رو آرزومندیم. تشکر. سلامت باشید. در روح کسبی هر انسان مقام میتواند بلند شود، تجربه بیشتر گردد و وظیفه ها وزین‌تر شود. اما ارزش این راه را نه تنها منصب بلکه پرینسیپ های معین میکنند که انسان در تمام فعالیت خود با آنها صادق میماند. قهرمانی امروزه ما نیز راهی را طی نمود که در آن تحصیل، مهنت، مسئولیت کسبی و عائله با هم پیوستند. بینندگان عزیز، اینجا رسیدیم به فرجام برنامه امروزه زنان موفق. با شما خیر و خوش میکنیم تا برنامه های بعدی. خیر.